салом алейкум ҳамдиёрони азиз аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. ҳозир мо қарор дорем дар деҳаи бағалаки шаҳри ҳисор дар хонаи акай абдулло, ҷое ки бо кирми калифорнигӯро парвариш карда аз он биогумус истеҳсол мекунад. мана ин аллакай биогумусе ки кирм хӯрда баровардагӣ аст ва акай абдулло инҷода ин биогумусро аз болои сетка бехта ба фурӯш бароварда истодааст. мана ин биогумус набинед ҳамдиёрони азиз, набинед меҷихед бо тунук мешавад. Дидед ин биогумуси тайёршудагӣ, биогумусе ки каду да болош як каду 80 метр квадрат шуда зиёда аз 100 дона бастааст. мана бинед ана ин серҳосилтарин замин, ин заминам гӯя мешавад, ин замин шудаги аллакай пору сипсиёмна, ин серҳосилтарин. акай абдулло ҳаминро ба фурӯш буроварда линча карда кило кашида метад. сари килоаш чанд пул гуфтед? 2.5 сомон гуфтед? сари ҳар як кило инҷода бисёрай барои худам бисёр даркорай чеснок харидагам, заминро побил кардагам, лимоном да метиём, ангуром да метиём. ҳамин мумкин ки ҳамин 2 тонн ай зиёд натоне, дигараш худтон истифода мебаред. то 2 тонна аз ҳамин биогумус бехта, мана аз ҳамин сетка бехта ба шумо акай абдулло медода будиян. акай абдулло офарин ба шумо багон ҳамин саҳар сар мекунед кора то шумо ҳаминҷода. мана марди меҳнатро бинед, марди меҳнат ки аз саҳар барои ҳосилхез шудани замини худаш ва замини дигар одамо анан хел нуриҳои биогумусро истеҳсол мекунад. мана мизери ҳамин каҳҳо, мана мизери ҳамин коҳ, то пеши мошини ман аз онҷа сар мешавад, аз онҷа бо мебиёяд ҳамин ҳамаш зери ҳамин алаф ҳамаи ҳамин биогумус аст ва ба биогумус ана ҳамин поруро метиҳад. ана ин пору бинед, мана пору мана хомӯшакаш хел бисёр, ин поруи буйгин пора мешӯянд, пора инҷа мобайнда мешӯянд, об қатӣ мезананд, баъд дар ҳамин болои кирм мепартоянд. кирм ин поруро хӯрда аз худаш ана ҳамин биогумусро истихроҷ мекунад. ҳамин порӯи ки мо дар кирм метиҳем 30%-ашро мехӯрада, 70%-ашро баргардонда дар намуди ана пору биогумус метиҳад. ин биогумус 12 маротиба қувваташ аз қуввати пору баланд. аз поруи пусидаги партофтан биогумус партоем 12 маротиба зиёдтар. вақте ки биогумусро шумо истифода мебаред, шумо истифода бари карбамиту, мачевину,